Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Нашри навбатии барномаи иттилоотии Хабар аст аз студияи марказии телевизиони варзиш манзури шумо. Дар студия Парвина Ашурзода. ҷашни қадимаю суннатии мардуми тоҷик Наврӯзи достонӣ ки бо кӯшишу ибтикори фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллати мо рутбаи ҷаҳонӣ гирифт, чанд сол боз дар ақсои гетӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мешавад. Ин ҷашни бузург башорат аз мавсими кишту кор асту кушоишу авҷу барор ки мардумро ба оростани маъракаҳои хотирмон бармеангезад. Субҳи имрӯз сокинони пойтахт ба кӯчаҳо баромада мақдами мубораки Наврӯзро гарм самимӣ ва бо нишоту шодӣ истиқбол гирифтанд. субҳи барвақт дар кӯчаҳои пойтахти азизамон шаҳри Душанбе корвони Наврӯзӣ ки бо ребу ранги муҷалло ороставу озин ёфта буд гузора намуд. Дар ин чорабинӣ тантанавӣ сокинони пойтахт фаъолона иштирок намуда ба ҷашни аҷдодиму арҷ мегузаштанд. Сокинони пойтахтро аз ҳаракати муназзаму мураттаби қофилаю кавкабаи пурифтихори Наврӯзӣ хуш омада, онҳоро саропо бо суру сурур мекашид. Дар тамоми нуқтаҳои маъмурии пойтахт, гулгашту хиёбонҳо ва чаманистону боғистонҳои шаҳри Душанбе мардуми сершумор ба таҷлили ҷашни Наврӯз мебаромаданд. Пайки Фархундаву Фирӯзи Наврӯзи оламафрӯз ҳамакнун ба диёри сабзгунаву мардумони хушбахту хуштолаи тоҷик расиду накҳату зебоиву дилрабои дигареро пеши назарҳо ба ҷилва овард, ки аз ин фасли шукуфоию рӯидану эҳё шудани табиат қалби инсоният дубора ба тапиш омадаву сармасту дар ҷӯшу хуруш гашта ва зиндагиву ҳастиву ҳаёт баҳри зистан ба инсонҳо умеди тозаеро дар вуҷуди онҳо бедор месозад. Чунин тантанаҳои Наврӯзӣ дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ дар ҳоли баргузорист. имрӯз дар доираи тантанаҳои ҷашни Наврӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар маҷмӯаи варзишии қасри теннис маросими кушодашавии мусобиқаи кушод оид ба теннис сурат гирифт. гузориши навбатии барнома пайгири ҳамин мавзӯст. мусобиқаи кушод оид ба теннис байни наврасону духтарон барои дарёфти ҷоми пойтахт бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз оғоз гардид. Дар маросими кушодашавии мусобиқа намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳадаф арбазгузории чунин мусобиқа ин пеш аз ҳама баланд бардоштани рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ва омавияти варзиш ва умуман баланд бардоштани рушди варзиши теннис дар мамлакати мо ба ҳисоб меравад. ин чорабинӣ бори дуюм аст ки роҳандозӣ мешавад ва имсол дар он дастаҳо аз шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва вилоятҳои Суғду Хатлон ширкат варзида истоданд. мусобиқаи кушод оид ба теннис аз 21 то 24 март давом мекунад. дар фарҷом ғолибонро медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои омоданамудаи дастандаркорон интизор аст. дар доираи таҷлил аз ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар қаламрави кишвар дар шаҳри Ҳисор мусобиқаи гӯштини миллӣ бо иштироки доираи васеи варзишгарон роҳандозӣ гардид. дар ин маъракаи паҳлавонӣ дар баробари варзишгарони шинохтаи мамлакат намояндагони кишварҳои ҳамҷавори Ӯзбекистон, Қазоқистон, Туркманистон ва Афғонистон низ иштирок дошта бо ҳам андари майдони рақобат шуданд. ман дар ҳамин мусобиқаи наврӯзе ки дар шаҳри Ҳисор шудааст аз қалъаи Ҳисор дар ҳамин рақобат кардам. аввалин рақиби ман ҳамин варзишгар аз Ӯзбекистон буд ки бо усули ҳалол ғолиб омадам ва дуюм рақиби ман аз Ӯзбекистон аст ки Шанкар номаш ва ҳамон рақобат мекунам. озмоиҳо дар майдони қалъаи Ҳисор дар ҳузури мухлисони сершумор пуршида сурат гирифтанд. аз миёни паҳлавонони шинохтаи кишвар Саидҷалол Саидов, Хурсандмурод Алиев, Саёд Шайхов ва Зафар Алидодов ҳунари волои гӯштини суннатиро нишон доданд, ки боиси ҳузуру ҳаловати ҳазорон дилбохтаи гӯштини миллӣ гардид. баъдан аз лиҳози теъдоди иштирокчиён тибқи иттилои масъулини чорабинӣ шумораи тамошобинон ба зиёда аз 20 000 нафар мерасид, ки таи солҳои охир ин миқдор шумораи рекордӣ ба ҳисоб меравад. ин гӯштин аст, ин иқбол аст, ин майдон аст. хеле ҳарифони бақувват буданд. вазни 100 килода ҳама тавонистанд ки ба ҳар ҷурҳо ғолиб баром.
و ان شاء الله که بازی با گوشتین دوام دارد با مسابقه خود را دوام میدم گوشتین خود را دوام میدم ҳамин гуна чорабинҳои дона дар айёми наврӯзӣ дар тамоми қаламрави кишвар бо маром идома доранд. ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе ва муассисаи давлатии мактабҳо ва иншооти варзишии пойтахт мусобиқаи футбол роҳандозӣ гардид. Дар ин чорабинӣ дастаҳои мураттаб аз футболбозони Наврас иштирок намуданд. дар майдончаи футболи хурди Аҳмади Дониш воқеъ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт мусобиқаи футбол миёни наврасони солҳои таваллудашон 2004-2006 бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз ба анҷом расид. ин мусобиқа як моҳ идома ёфта дар он 30 даста аз маҳаллаҳои гуногуни пойтахт миёни ҳам қувоз буданд. муассиса иқдом гирифтааст ки аз 26 феврал то 20 феврал мусобиқа байни наврасони маҳаллаҳо кӯчаву деҳатҳои пойтахт бахшида ба таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ баргузор намояд ва чӣ тавре шумо шоҳид ҳастед. айни ҳол наврасони умедбахши пойтахт қувваозмоӣ доранд ки ба қисми ниҳоӣ қисми финалиро хат ёфтанд ва айни ҳол ин бозӣ рафта истодааст. маъракаи мазкур бо дастгирии шаҳрдорӣ дар ҳамбастагӣ бо муассисаи давлатии мактабҳо ва иншооти варзишии пойтахт сурат гирифт. тавре таъкид гардид ҳадаф аз ташкили мусобиқаи футболи хурд миёни кӯдакони кӯчаву маҳаллаҳои шаҳри Душанбе ин пеш аз ҳама тарғиби ин риштаи варзиш дар миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа, ҷалби кӯдакону наврасон ба тарзи ҳаёти солим, дарёфти истеъдодҳои нав ва самаранок истифода бурдани майдончаҳои мавҷуда мебошад. баъд аз анҷоми бозиҳои ниҳоӣ ғолибон низ муайян шуданд. ман Табар Фуракшо аз дастаи Борбад ба инҷо омадаем ки бозиҳои хубро фаъолона гузаронем ва дар инҷо дар финал бой додем, вале дилшикаста намешавем. бозиҳои дигар ҳам ҳастанд ва мо дар он ҷо мехоҳем ки ғалаба намоем. ташаккур ба ҳукумати шаҳр ки хел бозиҳоро барои мо наврасон тайёр мекунанд. барои ишғоли зинаи аввал дастаҳои футболи кӯдаконаи маҳаллаи Маяковский бо тими Борбад майдондорӣ намуданд ки дар ин сабқа тими Маяковский ғалаба ба даст овард. ҳамин тавр тими асисоби кӯдакони кӯчаи Аҳмади Дониш таъсис ёфта ба дарёфти зинаи сеюми ифтихорӣ муваффақ омад. дастаи футболи асисоби маҳаллаи Борбади пойтахт таъсис ёфта ба гирифтани зинаи дуюм даст ёфт. ба ғолибони мусобиқа дар вазъияти тантанавӣ ҷом, медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. тавре намояндагони муассисаи давлатии мактабҳо ва иншоотҳои варзишии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иттилоъ доданд, рӯз то рӯз шумораи дастаҳо дар ҳоли афзоиш аст ки ин воқеият аз фароҳам овардани шароити хуби машқу тамрин дар кӯчаву маҳаллаҳо гувоҳӣ медиҳад. дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки 20 даста мусобиқаи футболи хурд миёни кормандони раёсати Андоз баргузор гардид. ин чорабинӣ бо ташаббуси раёсати Андози вилояти Суғд бахшида ба Иди Наврӯз ва ҷалби кормандон ба варзиш роҳандозӣ шудааст. мусобиқаи футболи хурд байни кормандони мақомоти Андози вилояти Суғд барои дарёфти ҷоми раиси кумитаи Андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расид. ин мусобиқа бахшида ба ҷашни Наврӯз бо мақсади ҷалби кормандон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни онҳо дар маҷмӯаи варзишии раёсати Андози вилояти Суғд байни кормандони мақомоти Андози вилояти Суғд баргузор карда шуд ки дар он 20 даста аз раёсати Андози вилоят ва нозироти Андози шаҳру ноҳияҳои вилоят ширкат варзиданд. дастаҳои шуъбаи андозсупорандагони миёна ва раёсати Андози вилояти Суғд дар ин чорабинӣ варзиши маҳорати баланд нишон дода ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. вохӯрии ниҳоӣ бо пирӯзии дастаи шуъбаи андозсупорандагони миёна дар вилояти Суғд анҷом ёфта онҳо соҳиби ҷоми мусобиқа шуданд. дастаи ғолиб ва ду тими ҷоизадор ҳамчунин варзишгарони беҳтарини мусобиқа бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. дастаи мо ҷои аввалро соҳиб гашт ва мо бори дуюм аст ки дар ин футболи хурд бозӣ мекунем ва бисёр хурсанд ҳастем ки бахшида ба ин ҷашни байналмилалӣ Наврӯз ин чорабинӣ ташкил гардид, зеро варзиш гариби саломатӣ ва варзиш қосиди сулҳ аст.
чӣ тавре ки сардори риёсати андози вилояти суғд зимни ҷамъбасти расмии мусобиқа иброз дошт, ба варзиш машғул шудани кормандон маҳсулнокии меҳнати онҳоро низ афзун мегардонад. аз ин рӯ минбаъд низ байни кормандони мақомоти андози вилояти суғд мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ доир карда мешавад. устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Кулоб Наврӯзи аҷамро дар сатҳи баланд таҷлил намуданд. Дар доираи истиқболи ин ҷашни байналмилалӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ низ рӯйдаст гирифта шуд. дар ин рӯз донишҷӯёну омӯзгорон, аспирантону унвонҷӯёни донишгоҳ бо густурдани дастурхони идона, пешниҳоди расму оинҳои милливу суннатӣ, ташкили мусобиқаҳои варзишӣ ва намоиши бозиҳои миллӣ хотири ҳозириниро шод намуда, ҷашни Наврӯзро бо як шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. дар баробари пешниҳоди дастурхони идона ва намоиши расму оинҳои аҷдодӣ, ҳамчунин донишҷӯёни факултаи тарбияи ҷисмонӣ ва омодагии дифои ҳарбии донишгоҳ дастовардҳои варзишгарони донишгоҳро ба намоиш гузошта, як қатор мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили гӯштини миллӣ, аспдавонӣ, тенниси рӯи миз, дастхобонӣ, бокс ва ғайраро ташкил намуданд. ҷашни Наврӯз ин ҷашнест ки ҷашни миллии тоҷикон буд, ҳол дар арасаи ҷаҳон ҷашн гирифтан бо қарори ЮНЕСКО ҷашн гирифтан. ин бо мусобиқаҳои варзишӣ, аспдавонӣ, яъне гӯштингирӣ, тирандозӣ, пайкаи аспакӣ ва паскаи поялда, лекин факултати тарбияи ҷисмонӣ ва омодагии дифоъ дар баъзе донишгоҳи давлатии шаҳри Кулоб аз ҳамин рӯ дида хеле муваффақиятҳои калон ба даст овард. дар идомаи чорабинӣ роҳбарияти донишгоҳ ҳозирин ва тамоми устодону донишҷӯёнро бо Наврӯзи хуҷастапай табрик гуфта қайд намуд, ки маҳз бо ҷаҳду талошҳои пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон Наврӯз байналмилалӣ шуд ва ҳаминак аксари давлатҳои сайёра аз ин ҷашни ориёӣ истиқбол мекунанд. дар ин рӯз рамзи эҳтиром донишҷӯёну омӯзгороне ки дар чорабиниҳои сатҳи вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва мусобиқаҳову олимпиадаҳо ширкат варзида ҷойҳои ифтихориро сазовор гардиданд, бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои раёсати донишгоҳ қадрдонӣ карда шуданд. муҳаққиқон ва ховаршиносон бар он назаранд, ки дар таърихи гузаштаи ниҳоконамон баргузории мусобиқаҳои вижа ба Наврӯз ҳусну таровати хоса мебахшид. омодагиҳои варзишгарон ба Наврӯз дар он буд, ки дар майдони паҳлавонӣ як шолеро меандохтанд, як чодареро хуб мегустурданд ва дар рӯи он чодар ҷонибдорони ин ё он паҳлавон пул меандохтанд, пул мепартофтанд ва пули ҷамъшударо ба он варзишгароне ки осеб дида буданд ё хуб ба фарзандони он паҳлавононе ки хуб аз дунё гузаштанд ёрӣ мерасонданд ва он рӯзро рӯзи гулрезони паҳлавонон медонанд. хуб ин дар китобҳо омада аст. дар идомаи чорабинӣ ҳаваскорони хонаи маданияти донишгоҳ ва ҳунармандони шинохтаи Тоҷикистон бо суруду рақсҳо ва шеърҳо дар васфи баҳору Наврӯз баромад карданд. тантанаҳои идона дар донишгоҳи давлатии Кулоб ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ бо баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ то бегоҳ идома ёфт. дар таърихи Наврӯзи хуҷиста варзишу варзишгарон ҳамеша нақши муҳим доштанд ва наврӯз ва варзиш бо ҳам тавҳам буда ва ҳамеша дар ҳамбастагӣ хоҳанд монд. бузургтарин мусобиқаҳои варзишӣ маҳз дар танини Наврӯз доир карда мешуданд ва имрӯзҳо низ ин анъанаи хуби аҷдодӣ дар ватани мо давом дорад. чорабиниҳои идонаи Наврӯзӣ дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух таи як ҳафта давом доранд ва дар баробари ташкили хони Наврӯзӣ базми шеъру суруд ба анъанаи дигари муҳим ташкили мусобиқаҳои варзишӣ низ таваҷҷӯҳи хоса равона карда шудааст. сардори бахши ҷавонон ва варзиши мақомоти шаҳри Хорух Имомёрбеков гуфт, ки зиёда аз 40 мусобиқаҳои варзишӣ ба ифтихори Наврӯзи бузург дар маркази вилоят доир гардиданд, ки дар онҳо аз бонувону ҷавондухтарон сар карда то ҷавонписарону меъсафедони коҳансол қувваузмоӣ намуданд. имрӯз низ дар тантанаи асосии Наврӯзӣ ки дар чаҳорбоғи шаҳри Хорух доир карда шуд, дар як гӯшаи алоҳида баҳри тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва бузургдошти ин анъанаи гаронарзиши аҷдодӣ мусобиқаҳои варзишӣ бо иштироки намояндагони синну соли гуногун доир гардиданд. чунки Наврӯз варзиш бо ҳамдигар вобаста ҳастанд, ки аҷдодони мо дар қадимонаём ин ҷашнро бо варзиш вай карданд, ки ва мо дар ин рӯзҳои Наврӯз бисёр ба варзишҳои худ аз намуди гӯштингирӣ, ҷавгонбозӣ, карбозӣ, хурӯҷангӣ дар Наврӯз гузарондем ва бовар аст, ки имрӯз дар тамоми саросари Торҷистон ин ҷашнро ба як сари баланд
برگزار می‌گردد و باور است که در این جشن این بازی رو تشکیل میدن و ما باور داریم که در آینده این بازی رو در نه اینکه نوروزی بلکه در دیگر جشن‌ها، چون که این ورزش ماست، این نمودار ورزش قدیم تاجیکان است، ما این نمودار رو در چهاربین‌های ورزشی باشه، در چهاربین‌های نوروزی باشه، در روزهای وحدت استقلال ما با این چهاربین دقت کلان دیم. شاگون بهار مبارک به همه مردم شریف تاجیکستان. наврӯз ҷашне است که از قعر قرنها تا زمان ما رسیده است و در هر سال و هر ایام مسابقه‌های ورزشی آرادهنده تنین بخشنده نوروز بودند و چنین میمانند. مردم تاجیک از ازل باطناً به ورزش میل بی‌اندازه داشته، از آبتاب بدن قهرمان و محافظ سرزمین گردیدند و امروزها نیز در عصر 21 عصر علم و تکنیک ورزشگران همان زیبنده میدان نوروز و زیبنده حشمت و بزرگی نوروز هستند. дастпарварони мактаби варзишии ноҳияи масчо аз мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо байни наврасон бо як медали тилло ва як нишони нуқра ба ватан баргаштанд. дар фурудгоҳ паҳлавонони умедбахшро роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти ноҳияи масчо мураббиён ва волидон истиқбол гирифтанд. ورزشگران نورسی کشوری ما از مسابقه بین الخلقی اوید به جودو که در جمهوری قزاقستان برگزار شد با دستاوردهای نظررس به وطن برگشتند. ضمن استقبال پهلوانان نورس، دستپروران مکتب ورزشی ناحیه مسچاه در سرحد تاجیکستان و ازبکستان گفته شد که آنها در شهر آستانه جمهوری قزاقستان مهارت بلند نشان دادند. محمد اقبال توشوف در این مسابقه با نفوذ 5 حریف خود را شکست داده سزاوار مدال طلای مسابقه گردید. این دومین مدال طلا بود که محمد اقبال توشوف از مسابقه های بین المللی به دست می آورد. بار دوم است که در این مسابقه بین الخلقی اشتراک میکنم و خیلی خرسندم که در 2 سال 2 مدال طلا به دست آوردم. من 5 حریف را مغلوب کردم و جای اول گشتم. در آینده حرکت میکنم که بسیارتر مشق کرده در مسابقه با نفوذ پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. ورزشگری دیگری مکتب ورزشی ناحیه مسچاه سید منصور آخونوف در این مسابقه با نفوذ زینه دوم و مدال نقره را به دست آورد. سزاوار جای دوم گشتم و در آینده حرکت میکنم که در مسابقه آسیایی جهانی اشتراک کرده پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند بردارم. من مینداری خودم را به استادانم میرسانم که مرا آماده نموده به مسابقه ها ببرم. ورزشگران دیگری کشوری ما مصطفی ایوبی و صفی الله محمد علی نیز در این مسابقه گرچنده زینه های فخری را کسب کرده نتوانستند، فعالیت خوب نشان داده تجربه زیاد گرفتند. این ورزشگران را به مسابقه مربی پرتجربه محمد جاوید امیدوف راهبردی نموده بود. حریفان آنها خیلی حریفای با قوت بودند، در 7 دولت جهان اشتراک کرده بود: اوکراین، قزاقستان، روسیه، بلاروسیا. همین دولت ها شرکت ورزیده بودند در این مسابقه. خیلی گوشتینگرای با غیرت در این مسابقه اشتراک کردند و خرسنده آور است که 2 پهلوان نورسی ما سید منصور آخونوف و محمد اقبال توشوف بسیار مهارت بلند را نشان داده در این مسابقه سزاوار جای اول گشتند. در مرکز ناحیه همچنین رئیس ناحیه مسچاه ورزشگران را استقبال نموده قدردانی کرد. ضمن واخوری با این ورزشگران رئیس ناحیه مسچاه ابراز داشت که برای بنیاد یک ورزشگاه و یک تالار ورزشی در جماعت آبردان ناحیه مساعدت خواهد کرد. تا صف دوستداران ورزش افزوده آنها در شرایط مساعد مشق و تمرین نمایند. بینندگان گرامی، اینجا نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی خبر به انجام میرسد. خیر شد و پیروز باشید.